нафароне ки дар шаҳри москва қарор доред барои сафед кардани дандон ё барои табобати хунукиҳои дандон ё барои кандани дандон ё дарди дандон ба шумо духтур лозим бошад, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. бахшида ба моҳи шарифи рамазон тахфиф дорад. салому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ахборотҳои нав баҳри шумо мерасонем ва дар идомаи барнома комментарияҳоро мехонем, ба саволотон ҷавоб мегардонем. Як чизи дигара ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам. Касое ки мехоҳанд проверка кунанд ки въездошон ба Россия кушода ё ки маҳкам, рақамое ки дар рӯи экран ҳаст, WhatsApp-да муроҷиат кунед, проверка мекунад ки депорти шумо кушода шидагӣ ҳаст ё ин ки не. Аввалин ахбороти мо оиди пешниҳоди маблағгузории бештар дар Федератсияи Россия барои мутобиқсозии муҳоҷирон. Маблағгузории кам ва раванди сусти вуруди тағйирот ва қонунгузории Русия аз монеаҳои мутобиқшавии муҳоҷирон дар кишвар арзёбӣ мешавад. Ва инчунин қайд намуданд барои осон шудани кор ва фаъолият ва ҳуҷҷатгузориҳои муҳоҷирон дар давлатҳои иттиҳоди мустақил маркази муҳоҷират сохта ва ба кору фаъолият шурӯъ кунанд. Яъне Тоҷикистон, Узбекистон, Қазоқистон марказҳои муҳоҷират кушода мешавад ва кори ҳуҷҷатгузориҳои муҳоҷирора осон мегардонад. Ва боз як осонии дигар барои муҳоҷирони меҳнатӣ ин мебошад ки Федератсияи Россия гуфт вақтҳои охир бисёре аз муҳоҷирон бо сабаби аз мошенникҳо ихроҷ карда мешаванд. Яъне посредникҳоро дар назар дорем. ҳар як шаҳрванди хориҷие ки вориди Россия мешавад бо тариқи посредникҳо регистратсияҳои худшона тоғрӣ мекунанд ва Россия низ қайд намуд ки бисёре аз ихроҷшавӣ аз ҳамин сабаб мебошад ва фурсат ба муҳоҷирон метиҳанд ки аз иҷа пас бо тариқи сайти госуслуги дар ҷое ки иқомат мекунанд худшон регистратсия кунанд. яъне ки ин қонун айни ҳол ба имзо расидагӣ нест, танҳо лоиҳа мебошад. лоиҳа пешниҳод шидагӣ ва дар моҳҳои наздик мумкин ки қонунаш ба имзо расад. дигар хабари мо оиди президенти Федератсияи Россия муҳлат дод ки фурӯши газ бо рубл сурат гирифта шавад. Президенти Федератсияи Россия то охири март барои гузаронидани фурӯши газ бо рубли русӣ муҳлат дода таъкид намудааст ки минбаъд ҳар моҳ гузориш диҳанд. Владимир Путин, раиси ҷумҳури Русия бо кабинаи вазирон, бонки марказӣ ва Газпром то 31 март муҳлат дод ки фурӯши газро аз асъори хориҷӣ ба пули миллӣ гузаронанд. яъне ки дигар газ бо асъори хориҷӣ дар Федератсияи Россия фурӯхта намешавад. ҳар чизе ки мебошад бо қурби асъори миллӣ, яъне ки рубла дар назар дорем. Али нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ман соли 2019 суд шида будам, боз Россия омадам, патент споридам, надоданд, то 5 сола депорти гуфтанд. ман омадагим 1 сол мешавад, хона рафтанда боз депорт мекунанд, яъне ки 5 сола депортита ва вориди Федератсияи Россия шиди бо роҳи ғайриқонунӣ. барои чӣ бо роҳи ғайриқонунӣ? ба хотире ки давлатра веста маҳкам кардагиай ва боз то ворид мешай, аллакай дар ҳоле ки диюмборатра дастгир кардан мутобиқи уголовни кодекси Федератсияи Россия метавонанд ки парвандаи ҷиноятӣ оғоз кунанд ё ки ҷаримат кунанд ё икон то муддати 10 сол депортатсият кунанд. Бос нависонда: салому алейкум ака, Ленинградский область омадам, Москва, патент дорам, айсар мекунам ё переоформит мекунам. агар мутобиқи кодекси меҳнати Федератсияи Россия бигирем, переоформлят кардани патент мумкин аст, вале дар амал ин чиза нигоҳ намекунанд ва переоформлят намекунанд. дар ҳар шаҳре ки шумо қарор доред бояд патенти шумо аз ҳамуҷа гирифта шидагӣ бошад. Неъмат Қурбонов нависонда: салом Сорумон, гуфти ҳар 3 моҳ пас регистратсия мекунӣ, вақте патент дорӣ чанд қариспори ҳамуқа продлит мекунанд регистратсияро брат. агар вақте ки якум бор шумо Россия мерен, ворид мешен, аввал якум борда 3 моҳа мекунен регистратсия ва баъде ки шумо патент мегирен, пули патент чанд моҳае ки спориден регистратсияро ҳамуқа продлит карда мешавад. мисол 3 моҳа, 6 моҳа, 9 моҳа ё ки 1 сола. Ғиёсиддин Қурбонов нависонда: ассалому алейкум Сорбон, ҳами гражданини Россия гирифтан
телевизионной Тоҷикистон бигирӣ мешава. илтимос ҷавобша интизорем. Бо эҳтиром, мухлиси шумо. Ҳазор раҳмати калом бародари азиз. Баъд аз соли нав аз моҳи январ президенти Федератсияи Россия иҷозат дод ба шахсиятҳое ки аз давлатҳои иттиҳоди мустақил мебошанд ва паспортҳои СССР доранд. ана ҳамун шахсиятҳо метавонанд ки бо тариқи посолства аз давлати қарордоштаи худшон барои гирифтани шаҳрвандии Россия ариза пешниҳод кунанд. Мавлонӣ нависонда: салом алейкум, сози яка таваллуди ма 1995 моҳи октябр хизмат мебаранд. 1995 агар 27 солара пур карда бошӣ бародари азиз, аз хизмат озод мебошӣ. Салмони Форс нависонда: салом алейкум бародар, қонунҳои гайро аз куҷо гирем? Штраф мекунанд ку такой статья ҳамира куҷо ёбем? Бародар, тақрибан як 2 ҳафта пеш дар бораи ҳамин видео кардагиам як 20 ё 25 та моддаҳое ки ҳар рӯза ба ронандаҳо зарурӣ мебошанд, ҳамаша гуфтагиам. Ва агар ки ягон савол дошта бошӣ дар ҳамин мавзӯъ, метавонӣ саволта пешниҳод кунӣ. Хирс нависонда: акама коллеҷ спорум, мара дар вақти хондан хизмат мебаранд. қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ оиди шахсиятҳое ки коллеҷ мехонанд гуфтае, яъне ки ҳар як шаҳрванде ки синни солаш ба 21 мераса, аллакай вай ба хизмат даъват карда мешавад. ин танҳо дахл дорад ба нафароне ки коллеҷ мехонанд. ба чӣ хотир 21 сола? Ба хотире ки бисёре аз нафарҳо аз синфи ниҳумишон мебироянд ва коллеҷ меспоранд, муддати 3 сол мехонанд, буд мекунанд, аллакай синни солшон ба ҳамун хизмат даъваткунӣ мерасад. вале бисёри нафарҳо савол метиҳанд ки баъди 20 солагӣ коллеҷ дохил шаванд, хизмат мебаранд ё ки не? бале, хизмат мебаранд, чунки барои махсус шахсое ки коллеҷ мехонанд қонунгузорӣ муайян кардагиаи синни соли 21 солагира. Азам ТВ нависонда: оилама падараш гражданинай, кӯдаком оилам биёя, ма гирифта метонам? Бародари азиз, ба воситаи падари оилат гирифта наметонед. агар ки ба воситаи падари оилат гражданство бигира, баъд метавонӣ ки через оилаи худат шаҳрвандии Россияро бигирен. Шаҳрвандии Россияро гирифтан боз бисёри нафарҳо савол метиҳанд ки мисол ба воситаи бародар, хоҳар гирифта мешавад ё ки не? Мутаассифона намешавад. танҳо ба воситаи падар, модар, оила, шавҳар ё ки падар, модар низ ба воситаи фарзандо метавонанд ки соҳиби шаҳрвандии Россия шаванд. як каси дига нависондаи айрӯи фарзанд, яъне ноболиғ, мешава гражданствои РФ гирифтан? Не, бародари азиз, намешава гирифта. ба хотире ки як чиза мефаҳмонам, бо диққат гӯш кунед. бисёри нафарҳо фикр мекунанд ки вақте ки дар Федератсияи Россия фарзанд ба дунё овардан, автоматик вай шаҳрвандии Россияро мегира. Не, ин чиз хатоае, ин фикр хатоае. вақте ки яке аз шумо дар Россия кӯдакдор мешен ва ӯ кӯдаки шумо то 18 сола нашава, шаҳрвандии Россияро мақсад намегира. вақте ки 18 сола кишид, баъд метавонад бо тариқи автоматӣ шаҳрвандии Россияро бигира ва дар ӯ вақт шумо низ метавонед бигирем. баъд тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзара ҷамъбаст мекунем. ягон саволи иловагӣ бошад, дар комментария бинависонед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.